салом алейкум, дӯстони азиз. Ба саволи шумо мехоҳам ҷавоб диҳам. Бисёриҳо мегӯянд, ки дар ширкати Атоми чӣ маҳсулот ҳаст. Агар хел гирем, ҳама маҳсулотҳо ҳастанд дар ширкат, лекин дар каталоги российский, ки мо кор мекунем, ҳама чӣ нест. Дар ин ҷо ҳастаи витаминҳо, биодобавкиҳо ҳастанд, шампун, бальзам, уходовая косметикаи плюс 25, плюс 40. Бисёртар уходовая косметикаро одамо мегиранд барои нигоҳубини пӯст, барои ҷавон нигоҳ доштани пӯстшон. Баъдан шампун, набо чӣ? Собун надорад, дӯстои азиз. Мо дар каталоги российский дидаги нестам. Бисёртар чӣ мегиранд? Хемохем, спирулин, витаминҳои дигара, шампун, зубная паста, косметикаҳое ки пӯсти рӯя сафед мекунанд, хеле крему, уходовая косметика, хулоса нам қадар чиз дора. Ва чӣ гуфтаним духтаро, шумо метавонед телеграми мо дроен полный обзори ами продуктиҳоро бинед ва инчунин каталоги электронии Атомиро мо дар телеграммо барои шумо мепардоем.